Бача, биши, 2 соат шид, рости. Братан, чӣ хелай правильный пацан, бояд калонора ҳурмат, эҳтиром кина. Яке ягон калонсол меояд, бишина ҳамиҷа. Сағирай, ту да автобус ая самолёт айме. Ва мераса омада ҷо мегӣ? Бояд бираса. Ҳамешинам агаме. Э, бача, ту чӣ хӯрдесай? Хун хӯрдесам. Нахо хун мехӯрди, ба сок. Хуни душмана хӯрдесам, братан. Ҳамое ки депорт карду, ҳамое ки фурӯхтаку барои саломатии дака. Готов убежать за тобой на край света, чтобы еще раз по-новому все повторить. Между нами тает лед, без тебя нас никто не найдет. Бе, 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 стойте, стойте, стойте! И клип чисто умуми ҷаҳонӣ мешава, умуми ҷаҳонӣ. Ҳамуҷа гуфтестай лёд, значит, лёд это ях будет. Вот исқотиёда ях мондагӣ, маймун да орзуи банан. Братано, клип аҷоибот бояд шава. Як бори дига мерем, а рафтем.